ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хонаҳои нав роӣ кардем ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон компания, ягон аппарат, ягон маҳсулоте ки барои реклама кардан бошад, марҳамат сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо экранмода роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навораси хонаи фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Ваҳдат, Ҳисор, Кӯлоб, Данғара, Рӯдакӣ, шаҳри Бохтар ва дигар тарафҳо бо нархҳои арзон. ҳам квартира, ҳам хона, ҳам замин ва як тайга вагони фурӯшӣ аст ки срочное. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо конед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария ҳастед ки аз кадом территория ба шумо хона, замин, квартира ки лозим аст, мо дар видеои оянда гуфтагии шуморо ҷудо карда пешкаш мекунем. чӣ реклама ки дошта бошед, марҳамат сурат маълумот шуд дар WhatsApp имои экранмода роӣ кунед ва курси имрӯза 111 сомону 50 дирҳам. навори имрӯзаро сар мекунед, то охираш тамошо кунед. марҳамат, рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки комфортно ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биён ва намедонам ба кӣ муроҷиат кунам, мо ба шумо тавсия метиҳем компания ки бекзора ки пересечения граница аз территорияи Москва, Московская област, территорияи Садовод, МКАД худашон қабул мекунанд ва ба сарҳади Қазоқистон соқу саломат бурда меоранд. мошинаша мошинаи комфортна, люкса дурнуш, кондиционер, вайфай ҳамихел чизо қоидавӣ дорад. акай бекзор таҷрибаи 10-солаи корӣ аниқ доранд. хоб чанд намуди мошин доранд ки мошинашон ахтон интихоб мекунанд ва ҳар рӯз рейс доранд. ин ҳамихали мошинае ки дурнушон люксае. ҳар рӯз рейс доранд. шумо аз номи канали мо гап занем, ба шумо ягон скидка мекунанд. дута рақам аст, ҳар рақамошон 24 соат кор мекунанд ва ҳар душта имо WhatsApp доранд. кадоми ки мақсад ки пересечения граница Қазоқистон ки лозим бошад, ина ба шумо мошинаи комфортна ва буварӣ. марҳамат, ягон саволи иловагӣ бошад, дар ҳамин рақамошон муроҷиат кунед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд. марҳамат. якам хонаи фурӯшии назди ҳавлигии имрӯза ҳастае ки срочное қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Гипразем, Чимтепа, Дарёбуда, ҷойи хуб ҳамачи дар наздикиш. заминашон 13,5 сотиқ замин ҳастае ки 13,5 сотиқ замин, 6 дар хона кардагӣ ҳастае ки якта калидор, обсвет, ҳоҷатхона, ошхона, баня, дарахтони мевадиҳанда, хобгии дашт маҳкам ва дарахтони шафтолу, себ, зардолу ва дигар чизо дорад. дар дурини хона ду намуд об ҳастае, оби качака ва дигар намуд об ҳастае. хоб телевизор ва холодильникам дорад. дӯстони азиз, маршруткаи 54 мегузарад. хоб ва вариантҳои алишам ҳастае ба се хонага квартира аз Душанбе. сумаки нархаш 600 000 сомонӣ ҳастае, бо муомилаам дорад. рӯи ҳавлиш битон кардагӣ дашт маҳкам, ҳуҷҷатош 100% ҳастае. мактаб, масҷид мега дар пеши хона ҳастае, магазинам дар пеши хона ҳастае ва инчунин ҳуҷҷатшам мега 100%. алиш ба се хонага квартира аз Душанбе, аз Дурнуш ё ки бо ягон хона боша, метавонед вариантро пешниҳод кунед. се хонага тайёр боша, алишам мешавад, ҳамин вариант дорад. якумашон рақамҳои дастӣ, дуюмашон инашам рақамҳои Россия, WhatsApp доранд. якташ рақамҳои Туркия, Россия, WhatsApp доранд. нархи 600 бо муомилаи хун дорад. марҳамат, дигар маълумоти пурра аниқша аз рақамҳои поёмда гирем. мегзарем ба дим вагони фурӯшӣ. вагони фурӯшӣ ҳастае баъдон ки вагони оҳанӣ ҳастае ки мақсад ки сифати алокати союзни стил, хоб барои ягон ҷои худо кӯй кардан, барои мақсад ки ягон дафтару шкаф фурӯхтан ва барои ягон чиз дига ки вагон тайёр ҳастае. дародиш мега 3/270 ҳастае. мега дӯстони азиз, дародиш 3 5/270. хоб дастирошона фурӯхтан мешавад бо нархи 4000 сомонӣ ки бо савдо дорад ва айни ҳол қарор дорад дар территорияи ноҳияи Данғарада. вагони фурӯшӣ барои мағоза ё барои ягон чиз дига кадоме ки лозим бошад. нархи 4000 сомонӣ бо савдо дорад. рақамошон ҳастае мегафон. кадоми шумо ки маъқул ҳастае, марҳамат занг занед, бештару маълумот гиред. бо ай 4000 мега бо ягон сум муомила мекунем. вагон оҳанӣ ҳастае, мақсад ки оҳануш ғавс будае. хоб ягон саволтон боша, агар барои мақсад фаҳмидан бо дар ҳамин рақамҳо поёмда занг занед, ай ҳамин бародар маълумоти пурраша гирем. вагонча хоб ҳолати хуб дае. бештар маълумот аз рақамҳои поёмда. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. замини фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон ки бо имораташ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Солиҳон, яъне ки номи пешинаш Далҷид. ҳамин хел маълумото. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Солиҳон, номи пешинаш Далҷид. ҳамин хел маълумот. агар ки нафаҳмида бошем, бо занг занем мепурсем. 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду дар хона кардагӣ ҳастае ки дута иморат дорад дӯстони азиз, яъне ки коробка ҳастае. об свет ҳастае, мактаб, масҷид, ҷумъахонӣ дар пешаш ҳастае.
хоб хона ҷои хуб да мега обсведа аст мактаб масҷид ҷумъахонӣ мега дар пеши хона хоб роҳи калонам ҳаста хона калон нархаш мега 130 000 сомонӣ аст мега соҳибаш бо муомила дорад 10 сотик замин якта ранги ҳуҷҷатхона ва дутага иморат дорад 130 000 шаҳри ваҳдат деҳаи солиҳон далжид. خب یکم سوالتون باشه مرا دیگه معلومات چگه یکمش رقمای تاجیکستان اخیرش 38 دومش رقمای روسیه واتساپ دارن میتونید در همین رقم‌ها که زنگ بزنید و واتساپ شون نویسین چی سوالی دارین با شما همین سوالاتون رو همیشه جواب میدم مرا بگذاریم با چهارم خانه فروشی باز یک خانه فروشی نزدیک حولگی است دوستان قرار دارد در شهر تورسون زوده جماعت پختابود دهه نیکنیک 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки се дар хона кардагӣ аст ки якта калидор се дар хона дига хона бо ғишти пухта як ҳамаз дига санг шебен ва дига маҳсулотҳои сохтмониам дорад шебен қум ва хона проектҳои ина бо ғишти пухта катӣ ҳуҷҷатшам ҳаста мега дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 185 000 сомонӣ ки боз муомилаи хуби хубам дорад агар ки харидои аниқ бошад бо мақсад ки муомила дорад рақамошон аст тисел ватсап кадоми шумо ки мехаред срочно мега сум дар кори арзон кардан мега хона проектои навайне ки коробка аст марма занг зане қати соҳиби хона муомила кунем мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст ки срочно қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи шоҳмансур пеши лаби роҳи калонда пеши мактаби 71 духонага квартира аст ки сехонага кадагиан ки дар чорум ошона қарор дорад 64 квадрати метр боб свет таъмин аст ҳуҷҷатхона ошхона баня кухни термиз кондитсионер ҳамин хел чизо дорад хона ремонтҳои беҳтарин замонави аст азиз пеши мактаби 71 лаби роҳи калон духонага сехонага кадагӣ ки 64 квадрати метр дунуш кушод аст хона сифоти аъло беҳтарин ремонт кадагӣ ҳамаи шароитҳои зиндаи катӣ дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 580 000 сомонӣ ки бо муомилаи хубам дорад 580 нархи квартира бо савдо дорад агар шумо дар ҳамин квартира мувофиқ боша маҳқуқ ки боша маромат бештар маълумотша аз рақамошо гирем дӯстони азиз шумо агар хали квартираҳои фурӯшӣ хонаи заминӣ хонаи ягон замини холӣ мактаб ягон мошин ягон маҳсулот барои реклама кардан боша метавонед сурат маълумотшо рӯй кунем мо рекламада мегузорем агар шумо хонахара бошед аз куҷо ба шумо хона замин квартира лозимае дар иттиҳои комментария мо нависед мо дар видеои оянда гуфтаи шуморо ҷудо карда пешкаш мекунем лайкҳоро фаромӯш накунед гузоред навори моро то охираш тамошо кунед ва илтимос силкаша падилшаш кунед мегзарем ба шашум замини фурӯшӣ замини фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи данғара деҳаи алиҷон хонаи пешина мега соҳибаш дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 60 000 сомонӣ аст ки 30 сотиқ замин дорад ки се дар хонаи мақсад ки пешина дорад хоб дарахтони мевадиҳанда дорад дӯстони азиз бо хай муомила кадахтон бо маълумотша мегиред нархи 60 бо савдо дошта рақамошон мегафон аст агар соҳибаш мега харидори аниқ боша бо ягон сум муомила мешавад ва агар ягон маълумотои иловагӣ хоҳанд агар бо шумода фаҳмода метиҳад замин хай ҷои чарогоҳ ҳам дорад 30 сотиқ замин хоб се дар хона нархи 60 ноҳияи данғара деҳаи алиҷон ҳамин хел маълумотша навистаем барама дига маълумоти пурраша аз худашон гирем метавонед занг зада пурсем мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе территорияи чимтепа дарёбод ки ҳам фурӯшӣ ҳам алишӣ ба мошин заминашон 2,5 сотиқ мегад замин аст ки се дар хона кардагӣ аст ки ҳуҷҷатхона ошхона баня кухни калидор хоб 2.5 сотиқ замин қариб 3 сотиқ замин ҳоҷатхона ошхона баняш кати ремонтча ремонтҳои хуб дастирошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ ки боз муомила дорад ва дарахтам дорад об свет мега проблема нест агар мошинам боша мега ба мошин алиш мекунем қабул мекунем агар сумаки боша 250 000 аст бо муомила дорад ватсап дорад рақамошон мегафон аст кадоми шумо ки маъқул аст марама дига маълумоти пурра ва аниқша аз худашон гиред дӯстони азиз шумо агар хали хонаҳои фурӯшӣ барои реклама кардан боша марамад рӯй кунем мо реклама мекунем лайкҳоро фаромӯш накунед навора то охираш тамошо кунем мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст ки срочна қарор дорад дар шаҳри бохта шаҳри қурғонтепа рӯпарӯи заксда пеши бозори фаровон обшӣ доми кирпичи рӯпарӯи закс
духонага квартира астае ки дар дуюм мошина қарор дорад, 40 квадрати метрай. хоб об свечаку намедонам, светш аста обшараку нагуфтиам. хоб лаби мақсад ки раҳи калон даста, нархаш 220,000 сомони аст, бо муомила дорад. 220 инам хайри мо дорад, инам хеле маълумота аст, кадомеш бода ки маъқул бошад, маълумотша гирин. галауни ҷои хуб дай, мақсад ки бозор дар пешаш, ҳама чизи лозимӣ дар пеш аст. агар ки шумо мехарем мега бо муомила ва савдо ҳам дорад. Маълумот сонед кадоми шумо дар ки лозим аст, бештар маълумотҳои пурра ва аниқша аз худашон гирем. Чӣ реклама бошад, маълумот реклама мекунем. мегзарем ба наҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, территорияи Бурёбод дар гуфтагӣ, наздикии масҷид, мактаб. хоб роҳи калон 800 метр, яъне ки ноҳияи Синон дохил мешавад. 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст, ки хонаҳои дуошона кардагӣ, ки монолитам дорад. хай хонаи мақсад ки хали полни худ буд накарда, бо хай маълумот чахтор мегирад. нархиш 180,000 сомони аст, бо савдо дорад. ноҳияи Рӯдакӣ, Бурёбода, масҷид, мактаб ҳамаш наздик аст. роҳи калон 800 метр, Синон дохил мешавад. проектҳои дуошона хона аст. хоб рақамошона қарар аст, рақамҳои мегафон аст, кадоми шумо ки мехарем бештар маълумоти пурраша аз худашон гирем. дӯстони азиз, ва аз ҷое ки ба шумо хонаи замини холии квартира ягон чиз ки лозим бошад, дар таги комментариямон нависед. агар ки мо ёфтем дар видеои оянда ба шумо видео карда пешкаш мекунем. лайка фаромӯш накунед, гузорем. мегзарем ба даҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Одилӣ, яъне ки ҷои ободиш дар мега соҳибош, хай маълумотша мегирен. шаҳри Ваҳдат дар райони Одилӣ. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ аст, ки якта коридор, ошхона, баня, кухни, хобхона бо ғишти пухта, проектҳои навкатӣ. нархи хона 230,000 сомони аст, мега соҳибшон бо савдо муомила дар назди хона дорад. рақамошон дар поёни видео аст. бисёри баъд маълумотша гуфтагӣ нест. кадоми шумо ки мехарем занг занем, маълумоти пурраша гирем, бо арзон савдои хубам дорад марама. мегзарем ба 11ам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Шарора, деҳаи Уртабузда. ҳуҷҷатам дорад. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 2 дар хонаҳои барак кардагӣ аст, ки хонаҳои коробка, нопурра, хоб обсвет гидаш ҳаста одамо зиндагӣ дорад. нархаш мега 100,000 сомони аст, мега савдо муомила дорад. нархаш мега 100 та савдо ва муомилаш дар назди хона. ҳуҷҷатам дорад. ҷамоати Шарора, деҳаи Уртабуз, инам хел хона. хоб кадоми шумо ки маъқул аст, рақамошон аст ва вилон кор мекунам, метавонем бештар маълумоти пурраша аз худашон гирем. дӯстони азиз, чӣ реклама ки бошад марамад рӯй кунем. ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда.